мардум, салом алейкум. Хуб аст иншоалло. Телефонои буҷетни пешай рафтантон ва ин ҳамаи телефонҳо чиқар медонед, телефоное ки Tecno Spark Go 2024 ай. Ва ин телефон бисёр видеода дар шорт кардаги, метавонед канал будорен шорза тамошош кунед. Дар канал обуна шуда монед, барои ки видеои нав ва нав зур ба зур айс пас шинам мегира. Оз Tecno Spark Go-ро ду свет шихати овардем. Дар магазин ҳар рӯз мебарем, 3 та 4 та ҳар рӯза мебарем, ҳар рӯза тамом меша. Ин саҳар оварда будем, тамом меша. Ина бо бегаи рӯз хати бо рафтем овардем, барои ки бо бегатара бо бачаҳо мебиён. Ин бошад май та свети сиёҳшо викадам. Оз як дақиқа. Май та свети сиёҳшо викадам. Хуинаш дестай ку, викадам мегум, хуинаш дестай. Викадам мегум, хуинаш дестай. Опа. Ин бошад свети сиёҳш. Дизайнш ранги Tecno Spark 10, дизайнш просто аҳамият битен чи хеле ай. Yani dizaynish ham xelay. Ina boja ija отпечатки палец, кнопкаи киштанак паст баланкнак, колонкаи қисмет боло, қисмет поён колонка дора, ҷои зармакш Type-C, самое главное. Ва ҷои микрофонш барои гап задан, ҷои наушник дора. Сим-карта, дута сим-карта, ята флеш-карта мебарад. Экранш боша 66 HD+, 90 ГГц экранш кор мекунад. Телефони 7000 90 ГГц экран дора. Отпечатки палецш ва ija 64 памятчай, 3+3 оперативни памятч, 5000 мАч батарейка, ҷои зармакш чиқар гуфтам. USB Type-C. Ин бошад Tecno Spark Go 2024 нарх шамаги 7000 рублай. Ва ҳамин телефонам бо свети сафед чоз мекушам. Шумо да нишон метиҳем тон. Нигоҳ кунед бардоро. Ин свети сафед чай. Свети сафедаш. Ва свети сафедаш бардоро азиз, ин ҳам хел светай, ин ҳам вид дора. Вид чай бора ҳам ётен. Чхелай дидес ина вид чай ина. Ин сафед чай, ин бошад свети сиёҳуш. Ин телефонҳо ми ред кард ки мебиён, неками ҳар рӯз ҳаракат мекунем ки шумо да бигирем биёем телефонҳо, як ҷой бошадам ёфта. Ин хел телефон сафед ва сиёҳуш барои падарка бениҳоят телефони хубай. Метавонед ки бемол омода харидорӣ карданатон мумкин ай. Нарх шамаги 7000 рублай. Ва Tecno Spark 10s. Tecno Spark 10s бисёри бардора ин ҳамин телефон харидаган, чун медонанд ки чӣ хел телефон ай. Ва одамое ки ҳамин телефон агар харидаги бошин комментарияда нависен ки мақсад ҳо ҳамин телефонро ма дорам, хеле нормали телефон ай гуфта. Ва худо хоҳад дарши бо чахчах мекунем, дар комментария фикри ҳар як тажда дорам. Ин Tecno Spark 10s шай, памяти 4x64 гаш, глянс вия пушти. Чиқар десен пуштиш глянси, камера 16 мегапиксел, передни камера 6 мегапиксел ай, 4+4 памяти боша 64 га. Ин нархи бошад 8990 рублай бардори азиз. Ва обзори отдельно ҳамин телефон ҳам ҳастай, дар канал медоем будорен тамошо кунед. Ва иҷа телефони дигаримон, телефоне ки Redmi Note 12 Pro Plus ай. Ва ира биён як бор нишон тиҳем. Салом алейкум биё кутаға. Хубе? Саломатӣ назан? Аҳволка хубам? Хуш омадам марама. Салом алейкум. Хубе ка? Гап нест. Ассалому алейкум. Марама хуш омадам. Хоб. Redmi Note 12 Pro Plus. Бардори азиз, Redmi Note 12 Pro Plus. Худо хоҳад ин я тамом шуда буд. Саҳар рӯз хати свети кабудча тамом кардем. Ва ин бошад свети сиёҳуш омад. Хеле шуда буд, свети сиёҳуш набуд. Ва ина бошад свети сиёҳуш овардем. Чиқар десен ина. Опа. 200 мегапиксел камера дорад ва ина бошад чиқар десен 200 мегапиксел камера, 5000 мАч батарейка дорад, 120 ГГц AMOLED супер экран дорад. Ва процессор бошад Mediatek Dimensity 1080. Телефон ай ҳама зур тарафаш чия бардори азиз? Ай ҳама тарафи плюсаш ҳамия ки ин зарядонаки 120 ватта дорад. Зарядонак шадесин 120 ватт зарядник дорад ки дар байни 18-19 дақиқа телефонтона ай 0 ба 100% пур карда метавонед. Ин маънои бояд дорад ки телефона як бор заряд монди, рафти я дастурта шуди омади ки телефон ай зарядаш пур шудагай. Ва ин хел телефонҳо ҳозир ин нав бегаи рӯз омадан ва мо шумо да нишон додем. Конечно, есть телефоны Samsung A54, C4, ин телефонҳо худшон ко аки саҳар ино ҳаракат мекунем ки саҳар биёрем, барои ки ҳар саҳар телефон уже бега хати меравад, маҷбур мешавем саҳар хати бо телефон биёрем. Бинин бардорро нигоҳ кунед, бардор телефони Samsung гирӣ омадаган. Оз як дақиқа. Сейчас минутку, извините. Так, телефони Samsung A54 8x256 га, 6x128 га, баъд 34 омадаган бардори азиз. Меёд дар витрина мондагиашон. Ани падаркара ба ёдтон бошад, чӣ хел пур буд. Ани хеле дига падаркаш мондагай. И худо хоҳад иҷа чанд та падарка я бор ҳисоб кунем ку. Так, 5 та, 10 та, 20 та, 20 та не 19 та монда будай. Ха? О, касе чанд та будан шуд бинависен дар комментария ку чанд падарка монда, 19 та дига падарка мондагай, 18 та 19 та дига падарка. Худо хоҳад ҳамин буд шавад, мумкин пагоҳ да уже ида падаркаи нава бизанем.
погода бо падаркои нава мезанем. Ҳамин касе ки омада магазин мо фарқ надорад, любой намо телефон харидорӣ кард, Ad Plus мехарад, Poco S51 мехарад, iPhone 15 Pro Max мехарад, любой модель телефон харидорӣ кард, як та соҳиби ин хеле шарикша мешавад. Як телефон да як шарик, ду телефон да ду шарик, фарқ надорад. Вот, ин пример як чиз мекушам да пешон нишон метиҳам. Ин як чиз да кашлог нависонда будай. Кашлог метавонед ки бигиред барои пул бисёр вачида да таги болишто намоне, да дери кашлог бизанед. Ва ин дигареш бошад браслет нависондагӣ ва ина падаркор ябо нишонтон метиҳам чи нависондагӣ. О, бача, нигоҳ чи қабидум. Ҳиҷома бобоҷон 88. Ина падаркаи дига ҳиҷома як тиргаш мондагӣ, сет шуже рафт, як тиргаш ҳиҷома мондагӣ ва иҷада бошад як падаркаи дига. Ина падарка нишон метиҳам том дӯсто. Падарка соати механикӣ ва падаркаи дигаримон чия иҷада? Ҳозир як дақиқа. Худо хоҳад смарт-C, соатое ки дар телефон подключат мешавад ва кор мекунед дар телефон. Хоб, иним хел рафта мегӯяд, хаим хел падаркоҳо бисёранд. Ина очисткаи телефон. Ҳама ин хел падаркоҳо дар дари ҳамин ҳоли ҳам ҳастай, падаркоҳи нормали метавонед ки бемол омода харидорӣ кардан гиред. ва шумо майли тага хуш омадам. Ёрдами шумо дар кори бардори азиз, шумо тавсия тиҳем ки шумо гап занед ки мо дар магазин мо чӣ монем дар падаркоҳо. Телефон марте ман падаркоҳро ябор нишон метиҳам ва ё мардум ябор бинанд ки шумо клиента ҷавоб тиҳед. Хоб, масалан ёктем бардори азиз. Иҷа ҳозир мо худо хоҳад падаркоҳамон кам мондагӣ. Чӣ қадр ки дем падаркаҳамон кам мондагӣ, ният кардастем ки падарка бомонем. Ина падарка кам мондагӣ, ният кардастем ки падарка бомонем. Шумо фикротон ҳастен ки чӣ партоем дар дари падарка. Мисол инҷа ҳастай иҷада планше, то есть так мошинкаҳо ҳастанд бо массажёр, соатҳо, наушникҳои беспроводной, мошинкаҳо дар иҷоҳо ҳастанд бардори азиз, автотовар. ин тараф бошад колонкаҳо ҳастанд бардори азиз ва поён бошад тримерҳо, мошинкаҳо. Агар ки гӯем ки мошинка парто, худо хоҳад моделҳои мошинкаҳо нависта мепартоем ҳамаша ва ки да чӣ хеле мошинкае бурояд. Худо хоҳад ҳам хеле ният да ҳаст. Ниятмон ҳамияй. Ва ин тараф да бошад телефонҳо бардори азиз. Ина телефонҳо ҳамаш ҳаст. Хай гӯем як шав иншоалло худо хоҳад ин бозида ягонта телефон мемонем. Ва ин тараф да бошад наушникаи беспроводной, чӣ қадр дестен наушникаи беспроводнойро як мемонем бо як чанд таи дига худо хоҳад. Яъне ки худо хоҳад сетта хеле наушники хоко мемонем, сетта. ва инҷа бошад соатҳои занона, соатҳои мардона омадагӣ аю тараф ва инҷа бошад ҳама намуди калонкоҳ. ин калонкоҳро чӣ қадр дестем, ин калонкоҳрам худо хоҳад дар бозӣ монданиям. Так шуд шумо нависем ки ҳо бо ягон чизи дигар добавед ки худо хоҳад ҳамон чиза добавед карда метиҳемтон. Хеле гап чап, ана хеле падаркоҳро ният аст ки добавед кунем. Шумо бо фикротон нависем ки кадом намуди падаркоҳро монем. худо хоҳад комментарии ҳар як таи видеоро мехонем ва фикрҳои шуморо ба инобат гирифта падаркоҳои нав ба нав бо дохил мекунем. Ҳозир ман нигоҳ дорам ҳолиам ки чӣ падаркоҳ бо давид кардан мумкин аст. ва худо хоҳад иро бо падарка пуриш мекунем. Так шо ай шумо омада падаркоҳро соҳиб шиданаи тамом. чикор мекунем? Видеода лайк бонем, дар комментария падаркоҳое ки мақсад шумо мехоҳем падаркоҳро менависем ва гуфти гапҳо меем телефонҳои нава харидорӣ кардан мегирем. Саломат бошед то видеои дигар.